ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахтеҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. хонаҳои тайёр омода ҳастанд ки бо нархҳои 70-80, 90 ҳазор ҳамхари нархҳо ҳастанд ки бо нархҳои бениҳоят арзон ҳастанд ки аз территорияи шаҳри Бохтар ва аз территорияи Душанбе хонаҳои арзон ва ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Қурған ва аз дигар ҷо ҳам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира даркор аст. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, сурат, маълумот ёки видеоша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 134 сомонӣ. навора сар мекунем, марамат рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Кабировод гуфтага аст. соҳибшон шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кабировод. дигар маълумотои пурраша дӯстон азиз аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 7 дар хона кардага ки хонаи дуошона аст ки ба ҷои падвал, ошхона, баня, кухни, калидор дар дуруни хона. даруни хонаҳо мегӯяд электромонтаж кардага аст, шкатур кардага, фақат дар тиреза рангу бор ҳамин хел коро мондага. хона уже бадарон як тақрибан 70% уже тайёр аст. дигар маълумотои пурра мегӯяд, тариқи телефон мегӯяд, худамон ҳамаша фаҳмода метиҳем. дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 206 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзон ҳам мешавад. тоқа суми холӣ мегӯяд, алиш палиша нагуфтиянд. ошхона, кухни, баня ҳамин чизҳо мегӯяд дуруни хона да мегӯяд соҳибшон. ин аз суратош до ошхона хона шкатур кардагӣ, монтаж кардагӣ, фақат дар тиреза ҳамин хел рангу бор ҳамин хел кор мондагӣ. рақамо мегафоншон насигаст бо нархи 206 000 сомонӣ баъдон арзонтар мекина мегӯяд деҳаи Кабировод гуфтагааст. ҳамин хел аст, марамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт гуфтагааст. соҳибшон пеши бузорчаи Зарафшон аз роҳи калон мегӯяд, ҳамагӣ то хонара мегӯяд 900 метр роҳ аст. обшин 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра бадарон ки якта падвал, кухни, душавои кабина мегӯяд дурунда мегӯяд ва ҳоҷатхона мегӯяд, инош мегӯяд берунда бадарон. 3 дар хона тайёр аст. кухни, душавои кабина ва инош ҳаст бо ҳоҷатхона инош дар беруна бадарон. хона дӯстон аз ремонти средня на безеб назор аст, барои зиндагитон мешавад. ҳамагӣ аз роҳи калон мегӯяд то хонара 900 метр роҳ пеши бозорчаи Зарафшон мегӯяд, назди лаби раҳи калона наздик аст. ҳам фурӯхта мешавад мегӯяд, ҳам алишам мекунем соҳибшон. кадоме ки сумкати мегӯяд бо нархи 195 000 сомонӣ. кадоме ки агар ягон квартираи арзон дошта бошам мегӯяд, ба квартирам алиш мекунем. ягон аз территорияи Душанбе як хонага хай вариантои худтона пешниҳод кунед. кадоми сумкати мегирад бо арзонтар мешавад 195 000 сом бадарон. хона 100% омода медори зиндагӣ мекунӣ. ина рақамо мегафоншон нависагаст, марамат занг дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, шумо дам агарам хариди рекламаҳо ки бошад, хонаҳай, заминаи, квартираи, шумо метавонед ки суратча, маълумотча ёки видеоша дар WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. квартираи фурӯшӣ аст баъдрон аз территорияи Душанбе аст ки дар райони Фидавсӣ гуфтагааст. соҳибшон пеши корвон пушти мағозаи 7 ахтар. духонага квартира аст ки кушод аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 48 квадрати метр ки бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. об свет ҳаст, ошхона, баня, кухни гарнитур, шифонер, термиз, телевизор, обши бадарон. хона мегӯяд бо ҳама чизи чорааш, холини парда, шифонер, ҳар чизе ки дар ҳамин навор дидасед ҳамаша мегӯяд метиҳем бо ҳамаи шароити зиндагӣ таъмин аст. пеши мағозаи 7 ахтар ва корвон лаби роҳ бадарон азиз. хай мактаб, мағоза, масҷид ҳамаш хел медан дар наздикиш ҳаст. ҳамаи шароитош маъмул бо нархи 300 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзонтарам мекунем. одамоне ки наличи мегирад омада бинад мегӯяд маъқул шид, арзон карда метиҳем, ҳамагӣ бо нархи 300 000 сомонӣ. ина рақамошон кор мекунад. марамат дигар маълумотои пурраша аз
соҳибашон гирем бо ҳамаи чизо чора. дӯстони азиз, чӣ хонае ки мехаред шумо, аз кадом территория дар комментари нависен. мо агарам гуфтагии шумо агар ёфтем, агар пешниҳод чид аз одамони фурӯшанда гирифта ба шумо навор карда пешкаштон мекунем. хоҳиш мекунем лайкотона гузорем ва имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем падлисаш кардем ҳамон барои дастгирии ҳаматон. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, хонаи заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Себистон гуфтага аст. соҳибшон ноҳияи Данғара деҳаи Себистон. ҳамагӣ 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ бадорон ки якта баня дорушта қатъи калидорӯж. баъзе хонаҳоша терезаҳош қатъи мисол дароз часпондагӣ аст, дар терезаҳои ақиб часпондагӣ ва терезаҳои пешбардон, яъне ки ҳамаш не нимаш. якта уже як хонааш гӯем уже қариб омода аст ва баняш дурушта. дар инҷа гирдашда одамо зиндагӣ доранд, обсидаш ҳаст бо нархи арзон мега соҳибшон 86 000 сомонӣ. бо одамоне ки мехаранд арзонам мешавад мега ҳуҷҷатҳои хона 100% мегад бе ягон камбудӣ. ҳуҷҷатош мега 100% соҳибшон нависта ҳамагӣ бо нархи 86 000 сомонӣ. бародарон, ина хоначаи арзон аст. кадоми шумо харидор ки бошед рақамошон мегафон аст, марамат занг занед. али шуда мешавад то қасуми холӣ гуфтага аст дастрошна марамат хонаи арзон айдаст. дӯстони азиз, фақат лайкора занед ва навора дар имо WhatsApp-тон падлисаш кунед. панҷум квартираи фурӯшӣ аст баъдро инашам аст аз территория Душанбе аст ки дар циркда қарор дорад. пеши цирк домои нав аст ки кадомитон ҳамин дома дидагиен. мисол ҷои беҳтарин ай шаҳри Душанбе домои цирк. якхонага квартира аст баъдро ки дар 8-ум мошина қарор дорад ки лифтош ҳамаш кор мекунад. 44 квадрати метри хоҳед духонага мекунен. якхонага кушода 8-ум мошина 44 квадрати метр. бо обсои таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис, ванна, унитаз ҳамаш пачка мондага аст ки ремонтҳои замонавӣ. ҷои беҳтарин аз дуруни ҳамин квартира види хушрӯ, манзараи хушрӯ беруна мебинӣ. хона мегӯяд бо ҳама шароитҳои зиндагиш дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 351 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон. бо арзонтарам мешавад. одамоне ки мехаранд мегӯяд нале чӣ бо арзонтар мекунем, омада мега аз пеш бинанд. ина рақамошон мегафон аст. дӯстони азиз, кадомишон шумо агар харидор ки бошед марамат занг занед. дӯстони азиз, боз агар такрор шава узри зиёд агар ки мисол шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад равон кунед, мо фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш гуфтага аст соҳибшон. не ки нагуфтиян ки куҷошта қарор дорад маълумотҳои пурраша нагуфтиян. фақат ноҳияи Вахши холӣ амин территорияи районда. хонаи арзонак аст баъдро ки ҳозир ҳамаша фаҳмода метиҳем. 1 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардагӣ тайёр бо ошхона, баня, кухниш ва хона мегӯяд бо ғишти пухта кардӣ омода шудааст ки 1 сотиқ замин 2 дар хона тайёр, ошхона, баня, кухни, обсвет ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё. даруни хона мегӯяд мисол ҳаст ремонт барои зиндагӣ кардан мегӯяд 100% мешавад. лаби роҳ да мегӯяд соҳибшон ҳамагӣ бо нархи 90 000 сомонӣ. бо одамоне ки мехаранд мегӯяд бо арзонтара мекунем. хона мегӯяд бо ғишти пухта карди омода шудааст. дӯстони азиз, дар кадоми шумо агар хонаи арзонак ки мехоҳед рақамҳошон ҳастагиаст марамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро инашам аст аз территория Душанбе аст ки ай пойтахт дар райони Гипразем гуфтага аст. то бозори деҳқона мегӯяд ҳамагӣ мегӯяд 7 минут роҳа мегӯяд бо пиёдакатӣ. шаҳри Душанбе Гипразем то бозори деҳқона мегӯяд ҳамагӣ 7 минут, яъне пои пиёдакатӣ. якхонага квартираи бародарон дар якум мошина қарор дорад 30 квадрати метр. ошхона, баня, кухни, термис дорад. хона тайёр барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитош мояст. медарои фақат зиндагӣ мекунӣ. дастрошна мегӯяд мефурӯшед бо нархи 211 000 сомонӣ. бо арзонтарам мешавад. тоқа суми холӣ дар кора мегӯяд срошна бо арзонам мешавад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин назди бозор, мактаб ва хел чизо мағоза дар наздикиш ҳаст. квартира мегӯяд ҷои хуб да мегӯяд дӯстони азиз, якхонага якум мошина 30 квадрати метр. ина рақамо мегафоншон насигаст. марамат дига маълумотҳои пурраша аз соҳибашон 211 000 сомонӣ арзон карда метиҳанд.
шумо дам агарам хали квартираҳои арзонакай қиматай мисол заминай хонаҳай мошинай чизе ки барои фурӯхтан ки набошад шумо метавонед суратча гирифта ё ки видео карда ҳамин хеле модда дар WhatsApp имурӯй кунед қатъи маълумотҳои пурра шумо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз дар имзо навор ҳамин хонаҳое буд ки пешкаш кардам мо пешкаш шумо кардем навор карда то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.